салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтежӣ. Имрӯз мо дар шаҳри душанбе бозори кӯчониён қарор дорем. Ба шумо нархнавоҳои насоз барои об, болгарка, сварка, циркулярка, фрез, лобзик, перфоратор, шурпавёр, дрел, фарсовка, газонокосилка ва дигар чизҳои майдачидора гап мезанем. Видеоро то охирша тамошо кунед. Дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шавед ва як лайк қати дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизҳоро кӯшиш карда ба канал бароварда ҳастем. Гузаред тамошо кунед. Агар ай канал наёфтед, ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Дӯстони азиз, рафтем. 850 сумакаш. Размери турбаи 32 акаҷон 30 метр баланди акаш 30 метр баланди дора акаҷон я 200 метр дигара ҳирос мебара акава. Диюмангиш ака 450 сомон фирмаи Даху ака 32 метр баланди дора 150 метр дига ака мебара раҳи рост ака 1.5 киловатта дорим ва 1 киловатта аст 1.1037. Авайш фирмаи Рубин ака ваям нархаш 450 сум ака. Ишам 1 метр баланди дора. Ака. Ау сафед ҳаму хати ягай майдатарш ака да. Нархш фарқ мекунад? Нархашон фарқ мекунад. Вай нархаш 450 сомон ака. И сирх ака ҷон, и сирх 500 сомон ака. Ирам ами 25-30 метр баланди дора ака. Хай бора ҳирос мебара 100-150 метр. Ана сафеди дигараш фирмаи ТСН ака. Фирмаи ТСН ака 26 метр баланди дора ака 200 метр 300 метр дига бора ҳирос мебара ака. Хай и тараф будагиёш ҳаму чизон ака, ҳамуҷа ҳамаш ҳаму чизе ки ҳоли ҳаст. Размер хатиянда ака масалан 937 астай, 1 киловатта астай, 1.5 киловатта астай. У майда майдош ҳаму чизан, ҳаму чизе ки нархошон 450 сомон сар меша ака. То у пара будагиё то 700 сомон нарх дорам. Ёра чӣ хел насоз мекунад? Насоё? Вай насосои поён, насосои вакуумӣ мешава ака ҷон. Барои системаи хона чистоӣ тинен ака. Ами краники душа ҳуй кади автоматӣ мотор даргирон меша, краника маҳкам кади мемура ака ҷон. Аба размер дорам 125 ватта, 250, 370, 550, 750. Хай бад мошинашон фарқ мекуна ака. Мисол якумгиш ака, як десяташ ака. Якумангиш масалан 400 ватта аст ака, 3-4 точка да об мети ака ҷон. Бад хай сифатш соза ака. Авҷа и савзш ака ҷон, и савзш 2-3 точка да об мети ака ҷон. 8-10 метр баланди дора. Хай ака иҷа насосо бисёрам бака. Размер хатиянда ака чизи хонара нигоҳ мекунем ки чанд хар масалан об мекашад, да чанд точка об дар корашон. Ай рӯи ҳавай масалан размер хати метием шон. Ана ин насосо ям насосои обкашиян размерои турбои 50 хати ака ҷон, 1 киловатта, 1.5 киловатта. Ё барои ами хай водопад ами хеле барои ами системаанда ака, барои ами системаи обкашӣ. Масалан ҳар фирмаи Виконт астай, фирмаи Шимчи астай, фирмаи Рубин астай ака, фирмаи Арё. Ба хай у тараф будагиёш насосои циркулятсион астанд барои системаи чиз отопление. Анаму сурхҳо ака барои системаи отопление ваё ака ҷон. 370 ватта ва 550 ватта масалан барои 80 отопление, 100 отопление. И насосое ки хеле дурозан ака, ё насосои крокодил меган ака ҷон, ё системаи чиза бозӣ мекунанд ки дар хона места ака ҷон, 100-150 метр дургида шлангша мепартои обо мекаша мебиёра ака. И ҳамун барои ҳамун системаон ака, ҳамун се насоси дурозак. Вай насосо ака, хавай насосои обкашӣ барои инами айватопировод об мегиранд, барои ами айчоҳ об мегиранд, барои инами дом помо ака. Размер доран ака ай 9-10 метр баланди майдош сар меша, калонош 40 метр 50 метр баланди мебардоран ака, об метиян ака. Насосои беруни обианда ё шлангои 25-32 ҳар хелан ака, шлангои 25-32-50 ҳастанд барои качайка астай, барои водопировод астай, барои ҳама тарафа ака.
ҳамаш ҳаму насосои беруна ҳастанд. нархош нархошон ай 350 сомонӣ сар меша то 1200-1300 сомонӣ рака. Размер хати айда 0.37 дора, 0.75 дора, 1 киловатт дора, 1.5 киловатт дора насосои ё беруна ҳастанд, системаи беруна. охиронанго будагӣ насосои майдак уҷа ҳастай барои термикс ҳастай ки майдакора барои напорт метиҳад термикс дада ай бочка то термикса напорт барои давлени ҳамун насосои майда акаҷон. ва ё 450 сомон ҳастай ҳаста 600 сомон ҳастай ҳар хака завеса фирмаошон мекунад акаҷон. ана ёра насосои глубина ҳастай акаҷон фирмаи Асаманд ҳастай, фирмаи Шимчи ҳастай. Размерои турбо ман авай ҳастай насоси кабуд фирмаи Шимчи ака насоси беҳтарин ҳастай фирмаи Глобал турбаи 76 хати акаҷон. Вай насосо вай баландиш камтар ака 8 метр 10 метр баландӣ доранд лекин оби бисёр метиҳанд да. вай размери турбаи 76 акаҷон. 0.17 вай 1 киловатт акаҷон. 1 киловатт турбаи 76 хати об метиҳад акаҷон. барои ҳамин системаи чизай вай ака водопад барои хеле чизон ака. чанқа баландӣ гуфтӣ? Вай 8 метр баландӣ дора акаҷон. Баландиш камай. Вай размерои турбои 20, 32, 50 ҳастай ки 26 метр баландӣ, 33 метр баландӣ, 30 метр баландӣ размерои турбои 20 дора 32. Размери турбаш ки калон шидан гирифт 50, 76 ё баландиёшон камтар мешаванд. 8 метр баландӣ, 10, 12 метр баландӣ мешаванд. Инҷа фирмо бо бисёран ака. вай сета нархш акаҷон уҷа 950 сум 1000 сум ай нархош. Размерои турбои 50 қати 76 вайш турбаи 100 акаҷон. вай турбаи 100 вай 1000 сомон акаҷон. вай насосои вайёр насосои обкашиан ака 3 киловатт акаҷон. вайёр насосои ариол меган ариолои кричатка дор ака 3 кричатка ҳастай 4 тага ҳастай 5 тага 6 тага 7 тага. хай нархои вайё қиматтаран размери турбаш ҳастай 20 ҳастай 32 ҳастай 40 вай баъд қиматтаран ака 1400 1.5 2000. вай баландӣ дора акаҷон хай ҳар хеле баландиёш 50 метр 80 метр 190 метр ҳар хел баландӣ доранда завес ай кричаткаошон. вай насоси дароз насосои ракета меган ака фирмаи Шимчи ака турбаи 50 қати 118 метр баландӣ дора ака. бо ҳастай уҷа насосои ракетаҳои майда. вай насоси Шимчи 2 киловатт ака 1 километр раҳ мебарад 3300 сомон акаҷон нархаш. хай бо ҳастай бо майда таракош 1.5 киловатташ 2500 сомон. бо ҳастай ҷа насосои майда 1 киловатт 1.6 киловатт 2 киловатт 800 сомон 1000 сомон 1200 сомон. баргакҳо ҳастанд ҷа баргакҳои 230 акаҷон размерошон калон ҳастай 550 600 650. бо ҳастай баргакҳои серинтари 180 450 сомон 500 сомон. вай сетаи лавангӣ ҳастай 600 550 сума 600 сума 550 сума. баъд ҳастай инаи средни 180 450 сум 500 сум. баргакҳои средни баргакҳои майда 125 250 сум не болонгиёш неис майдакҳои боло ва ё 250 сум 300 сум. хай завеса фирмаош мекунада ҳар фирма. ё насосои майдак насосои отоплениям барои ҳамин 4-5 отопленида чӣ мекунад тела мекунад размерои турбои 25-32 ҳастай. ана ё дрел ҳастай шурупавёр ё светиён 250 сум 200 сум 300 сум. светиёшама дрел ҳастай баъд шурупавёр ҳастай. зарядка қати ҳам ҳастай 12 ватта 18 ватта 20 ватта 24 ватта ҳама намудош ҳастай.
электрикиш астай ба светиш астай зарядмонакиш астай ака серкуляркҳо ҳастанд фирмаи ариол астай фирмаи славмаш астай ба уҷа ҳастай фреза астай баъд серкуляркҳо ҳастанд ака нархошон 450-500 сум уҷа фреза астай акаҷон вай анаму фреза ака барои гул пулмония ака ва ё ҳастай 500-550 сум бо хай калон дора 700 сумон ба уҷа ҳастай лобзик ака лобзик калон астай майда астай чанд фирма ака 250 сум 300 сум ва уҷа ҳастай префаратро ака префаратрои майда калон астай ака ай 450 сум сар меша хай баъд нархош баланд шидан мегирад 450 550 600 ҳар хел шидан мегирад ма инҷо дем як чиёра дидесам ака ина ё чи ака ва ё акаҷон тарсовка мегам ва ё акаҷон тарсовкаҳо ҳастан ака фақат калоношо дорем акаҷон вай барои инами угл пугл буридан акаҷон ва ё ҳастан акаҷон 1800 сум 2000 сомон ака ва онам якманги фирмаи питер астай ака фирмаи тсн астай фирмаи рубин астай манаву сурхш ака металларезай оҳанбрак ака вай 850 сомони ҳастай акаҷон ман ҳастай адбойниё ҳастай ака адбойни ҳастай иҷа адбои звер ҳастай ака иҷа баъд титан ҳастай ака ӯ боло будагиё акаҷон сваркан ака ва ё сваркан ҳам радои боло ҳамаш сваркан ака и сваркои калона ака барои сех пехай акаҷон ва ҳастай ина майдаш барои камтаркорои майдатар ва ё ҳастай сваркои сефаза ҳастай иҷа масалан 380 волта ҳастай ҳастай 220 волта ҳастай ё 380 ака 380 хай ба манаву тарафош сваркои 220 ака 220 волта ҳастан ака хай уҷа 10-15 наму сварка ҳастай ака ҳар фирма ҳама намудош ҳастай акаҷон нархошон ака иҷа ҳастай 900 сум 1000 сум ва 850 сум ба 750 сум ба 600 сум ҳар хел ака ва ё ака наву чизе ки ҳозир дар он ҷо ҳастай газонокосилка ҳастай акаҷон фирмаи титан ҳастай фирмаи рубин ҳастай фирмаи штил ҳастай фирмаи танг ҳастай ака ҳастай 650 750 1100 сомон ака размерош қатияй масалан 1100 сомонош картердоран ака 750 сомонош простойтар ака як бака ҳастан ака ака номеротон манзилатон 908 77 19 20 908 77 19 20 саломат бош. ино дӯстони азиз навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. барои пешрави канал дастгирӣ кунед дӯстони азиз. нархҳои ягонча дар кор боша ба комментария нависед. ҳамон вақт ай мо ҳаракат ай аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз. саломат бошед.